дар яке аз бозиҳои даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 18-солаи Лигаи Пешсаф тимҳои сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои Олимпия ва Истиқлол ба ҳам омаданд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи авиатори шаҳри Душанбе доир гардида бо натиҷаи 2-2 мусовӣ ба анҷом расид. қисми аввали бозӣ бидуни гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 57-уми қисми дуюм Мурод Мусозода аз ҳайати сорокампания бо зарбаи нишонраси худ ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. Парвиз Ғуломов аз ҳайати Истиқлол дар дақиқаи 86-ум голи ҷавобиро зад. Бо гузораи 1 дақиқа Мансур Мирзоев голи дуюми Сороро зад ва футболбозони мактаби махсуси варзиши захираҳои Олимпӣ ба пеш баромаданд. Фирӯз Ҷалилов футболбози дастаи Истиқлол дар дақиқаи 88-ум аз ҷарима 11 метра мусовиро барои тимаш таъмин сохт. яке аз бозингарони дастаи сорокампания Ворис Саидалиев ки расо 2 сол боз бо сабаби ҷароҳат ба майдон намебаромад, дар поёни дидор бозии мазкурро чунин шаҳр дод. албатта бозии сараввал ба ман каме мушкил буд, зеро баъд аз 1.5 сол не 2 соли ҷароҳати вазнин бори аввал аст ба майдон мебароям. ман нузури худро ба даста ва роҳбарияти даста мерасонам ки пеш аз ҳама хатои ман шуд ки мо соҳиби як имтиёз шудем, зеро бозиро бояд мо ғалаба мекардем ва сабабе ки каме аз ҳисоби муҳлати дароз шуд ки бозӣ намекунам, аз ҳамин сабаб дар фурсатҳои голзаниро истифода бурда натавонистам ва кӯшиш мекунам дар бозиҳои оянда ин хатогиҳои худро ислоҳ намоям ва саҳми худро дар ғалабаҳои даста гузорам. бозиҳои дигар бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. Орзу 2026 бо ҳисоби калони 5-2 тими Суғдро шикаст дод. клуби марказии варзиш артиш бар дастаи Пахтакор Динамо дастболо шуд. Равшан Никулов 2 голи беҷавоб ба дарвозаи Арал зад. Муассисаи давлатии мактаби варзиши Ҷайҳон ва Регарта даст бо ҳисоби 3-3 ба мусовӣ расиданд. бо гузораи 11 дар Лигаи Пешсаф миёни футболбозони то 18 сола Орзу 2026 Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон бо 29 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. клуби марказии варзиш артиш бо 21 хол зинаи дуюмро ихтиёр намудааст. Пахтакор Динамо бо 20 хол дар мақоми сеюм қарор дорад. дастаҳои сорокампания ва Истиқлол бо 19 имтиёзӣ зинаҳои чорум ва панҷумро ихтиёр намуданд.